ҳамдиёрон азиз 13 сентябри соли 2023 мебошад ва ман омадам ба ҳавлии акаи Абдулло деҳаи бағалаки шаҳри Ҳисор ва мо ба навор гирифтем биогумусҳояшро ва барои тасдиқ намудани биогумус акаи Абдулло ба ман намедонам, ман акаи Абдулло ҳоҷӣ аст, бовар мекунам ба суханонаш ки ана ҳамин дар бинед ҳозир 5 ба 10 50 метр аз 60 метри квадратӣ бошад. 6 ба 10 ҳаста ака 60 метри квадратӣ зиёдтарда як бута каду буромадааст. Як бута каду анам хел каду бастаги ҳамдиёрони азиз. Сабаби асосияш ин дар зери каду будани биогумус. ҳозир ман мерам кане нишон диҳад, аммо буташа бутаи ҳамин кадуро нишон диҳад ба ман. кундае ки аз замин буромадааст, аммо асосашро ҳамдиёрони азиз, и бутаи кадуа бовар кунед ғафсиш трубаи 50 бурин. Ман ҳамин ин як бута каду буромадаасту ина бинед ки пешаш чанд қашдааст. ин дарозии ин каду калони калонаш 70 сантиметр аст. ҳамин ва ҳисоб кардед чанд дона каду бастагӣ ин кадуи шумо? 100 та бастагӣ. як бута каду дар болои биогумус сабзидааст. зиёда аз 60-70 метр квадратӣ шуда, зиёда аз 60 дона каду бастааст ва боз баста хобана ва инҷа сабзаш бо исмаш гулкадесоз. ҳамдиёрони азиз, и биогумус не як барои замин роҳати ҷон будааст биогумусаш. ман ина тасдиқ кардем ки вақте ки шумо биогумус мешинонед, ана ҳозир ман мебинам, ана кадуро бинед. вақте ки шумо дар замин биогумус меандозед, замин чӣ гӯям, биогумус ин як доруи табиӣ. Ман ҳамдиёрони азиз, ман бовар накардам, хостам ки ман бинам ки ҳамҷо ягон ҷо аст. нест. мана ягон бута, ҳамун як бута омадагӣ, ҳама дигараш навда аст. хай бовар мекардаги сад ба акаи ҳоҷӣ дуруғ намегуфтаги сан. як бута такаду 100 та кетияд ака. ина бинед ҳамдиёрони азиз, биогумус харид. биогумус хуш кунед, ин як аз маводҳои органикӣ. ин замин да, сиёзамин, замини табиӣ, дору не, селитр не, амофос не, нитрамофос не, фосфор не, дигараш не. ин хоки табиӣ, яъне ки кирм ҳамин поруро хӯрдасту аз вай биогумус истихроҷ карда ба шумо метиҳад ва шумо ба заминҳоятон истифода мебаред. ман баргашта мехоҳам ҳамин як бута кадуро ба шумо як бор дигар нишон диҳам. оста як бута каду ҳамин қадар ҷоя мегирифтааст. кадоме бовар намекунад агар хеста биёяд кани ҳамин акаи Абдуллора дурӯғ гӯяд, агар дурӯғгӯяшро тасдиқ кунад. ман наёфтам. як бута каду ин 60 не 80 метр квадратӣ баҳзур 80 метр квадратӣ гирифтагӣ, 100 дона зиёд бастагӣ. ҳоли акун ман кадуро акаи Абдулло ҳозир як дуташо бурда бо маззаашро мечашам, худо хоҳад, дар хонаам. акаи Абдулло, каду сабойчик мумкин а? каду сабойчик мумкин охи баруда вай кунам, маззаша санҷум дар хона. як дута нағзаша мегирем ҳозир. ҳамдиёрони азиз, мана биогумус кунед. мана дар бораи биогумус ва ин биогумус ҳозир ман бо як навори алоҳида мегирам барои биогумус. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.